салом, хабар аз хатлон. Президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон амр дод ки бо мақсади самаранок ба роҳ мондани корҳо дар самти рушди сайёҳӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва ташаккули назорати корҳои ободониву кабудизоркунӣ дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳои гурӯҳи кории ҷумҳуравӣ таъсис дода шавад. акнун ҳукумату шаҳру навоӣ бо роҳбарии яке аз муовини раис, раисони ҷамоату шаҳраку деҳот, вакилони маҷлисҳои вакилони халқ, фаъолони дигар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо гурӯҳи кории доимакунанда таъсис медиҳанд. гурӯҳҳои корӣ вазифадоранд ки нақшаҳои чорабиниҳои алоҳида таҳия ва тасдиқ намуда барои тақвият бахшидани корҳо дар самти рушди сайёҳӣ ва назорати раванди амалишавии барномаву нақшаҳои бунёдӣ, инфраструктураҳои сайёҳӣ, рушди ҳунарҳои мардумӣ, косибӣ, касбу ҳунаромӯзии шаҳрвандони мамлакат, ташкилу назорати корҳои ободониву кабудизоркунӣ, тозаву озода нигоҳ доштани маҳалҳои аҳолинишин, ҳифзи табиат, истифодаи самараноки заминҳои президентӣ ва наздиҳавлигӣ, ташкили фаъолияти маҳаллу растаҳо ва гӯшаҳои ҳунармандӣ дар шаҳру ноҳияҳо чораҷӯӣ намоянд, омадааст дар амри президенти ҷумҳурии Тоҷикистон. хабару маълумоти бештарро шумо аз телеграм канали мо муталиа